ҳамоиши илмии амалии байналмилалӣ таҳти унвони нақши воситаҳои ахбори омма дар шароити ҷаҳонишавӣ ва бархурди фарҳангу тамаддунҳо дар донишгоҳи давлатии бохтар ба номи Носири Хусрав баргузор гардид. дар ҳамоиш олимону мутахассисони соҳа аз дохил ва хориҷи кишвар ширкат варзиданд. намояндагони бахши журналистикаи муассисаҳои таҳсилоти олии касбии кишвар, инчунин пажӯҳишгарон ва мутахассисони варзида аз Иёлоти Муттаҳидаи Амрико, Федератсияи Россия, Ҷопон, Қувайт ва Ҷумҳурии Узбекистон ба таври маҷозӣ иштирок намуда, доир ба мавзӯъҳои муҳим, аз ҷумла тарбияи кадрҳои баландихтисоси соҳаи журналистикаи телевизион, журналистикаи фарҳангӣ, илмӣ ва омӯзишӣ, вижагиҳои публitsистикаи китобии хатлон, тамоюли рушди журналистика, рӯзноманигории сиёсӣ, хусусиятҳои публitsистикаи тоҷик дар даврони истиқлол ва оид ба инъикоси мавзӯъҳои фарҳангӣ дар воситаҳои ахбори омма маъруза карданд. ҳамасола бо ибтикори раёсати донишгоҳи давлатии бохтар ба номи Носири Хусрав бахшида ба рӯзи илми тоҷик, ҳафтаи илм, конферансҳои илмӣ, амалӣ, байналмилалӣ, ҷумҳуриявӣ ва вилоятиву донишгоҳӣ дар сатҳи баланд бо ҷалби олимону муҳаққиқон ташкилу баргузор карда мешавад. имрӯз аз ҷониби кафедраи рӯзноманигории донишгоҳи давлатии бохтар ба номи Носири Хусрав бо мақсади ҷалби муҳаққиқон ба масъалаҳои мухталифи соҳаи журналистика конферонси байналмилалӣ илми амалӣ ташкилу баргузор карда истодааст, ки дар он олимон аз муассисаҳои таҳсилоти олии касбӣ ҳам дохил ва ҳам хориҷи кишвар бо маърузаҳои илмӣ ба тариқи ҳузурӣ ва маҷозӣ баромад карда истоданд. мақсад аз ташкил ва ба роҳ мондани конферонси мазкур пеш аз ҳама таҳким бахшидани робитаҳо миёни кишварҳо ва бахусус баррасии масъалаҳои мухталифи соҳаи журналистика аз дидгоҳи илм аст. ҳамоиш дар 4 бахш нақши воситаҳои ахбори омма дар ҳифзи манфиатҳои миллӣ ва тарбияи ватандӯстӣ, публitsистика ва замони муосир, мушкилот ва дурнамои воситаҳои ахбори оммаи муосир, робитаи журналистика бо сиёсат ва илмҳои дигар ҷараён гирифт. ҳадафи асосии баргузории ҳамоиш таҳкими нақши воситаҳои ахбори омма дар рушди робитаҳои фарҳангӣ, мубодилаи иттилоот ва ҳифзи арзишҳои миллӣ дар шароити ҷаҳонишавӣ арзёбӣ шуд. маҷмуаи маводҳои илмӣ ки 123 мақоларо дар бар мегирад ва аз 716 саҳифа иборат аст, нашр карда шуд. ин маҷмуа барои муҳаққиқон, рӯзноманигорон ва донишҷӯёни соҳа ҳамчун маводи илмии муфид хизмат хоҳад кард. дар ҳамоиш мутахассисон ва олимон таъкид намуданд, ки мавзӯи бархурди фарҳангҳо дар шароити ҷаҳонишавӣ ва таъсири он ба муносибатҳои фарҳангӣ ва сиёсӣ дар назарияи рӯзноманигорӣ ва публitsистикаи тоҷик ҳамчун як соҳаи муҳим мавриди таҳлил қарор гирифтааст. ба гуфтаи иштирокчиён, воситаҳои ахбори омма бояд ҳамчун як василаи муҳим дар таҳкими муносибатҳои дӯстона миёни кишварҳо ва эҳтироми фарҳангҳои гуногун амал кунад. ҳадафи асосии воситаҳои ахбори омма танҳо интиқоли иттилоот не, балки ҳифзи арзишҳои миллӣ ва муқовимат бо таҳдидҳо ва ихтилофҳоест, ки аз ҷаҳонишавӣ ва бархурди фарҳангу тамаддунҳо ба вуҷуд меоянд. ки аз масъалаҳои муҳиме ки солҳои охир мавриди таваҷҷӯҳи муҳаққиқон, олимон, журналистон ва публitsистон гардааст, ин масъалаи бархурди фарҳангу тамаддунҳо ба ҳисоб меравад. зеро мо хуб медонем, ки бархурди фарҳангу тамаддунҳо боиси ба вуҷуд омадани дигар мушкилотҳои сиёсиву иқтисодӣ, иҷтимоиву фарҳангӣ ва адабӣ гардида истодааст. бо ташкилу баргузор намудани чунин ҳамоишҳои илмӣ, амалӣ, байналмилалӣ мо имкон меёбем, ки роҳу масъалаҳои ҳалли он нофаҳмиҳое ки миёни баъзе аз кишварҳо, қавму миллатҳо ба вуҷуд омадаанд, бо тариқи мусолиҳаомез ва роҳҳои дипломатӣ онҳоро бо ҳаллу фасл намоем ва ба ин васила робитаву ҳамкориҳои судбахшро дар бахшу соҳаҳои мухталиф ба роҳ монем. баррасии мавзӯъҳо дар бахшҳои ҳамоиш вобаста ба публitsистикаи муосир, мушкилот ва дурнамои воситаҳои ахбори оммаи муосир ва робитаи журналистика бо сиёсат ва илмҳои дигар нишон дод, ки дар шароити ҷаҳонишавӣ мо бояд дар баробари пешравиҳо ва инқилобҳои технологӣ ба ҳифзи арзишҳо ва ҳуввияти миллӣ таваҷҷӯҳ кунем. маводи илмии конференсия, таҳлили масъалаҳои муҳими рӯзноманигорӣ ва воситаҳои ахбори омма бо такмили соҳа ва ҷалби кӯшишҳои нав барои рушди самтҳои муҳим ва ҳамкориҳои байналмилалӣ, инчунин омодагии кадрҳо барои таҳия ва таҳкими публitsистикаи муосир дар Тоҷикистон ба натиҷаҳое бурда мерасонад.
конференсия дар давоми 2 рӯз бо маърузаҳои илмии муҳаққиқон идома ёфта бо пешниҳоди тавсияҳо оид ба таҳкими ҳамкориҳои байналмилалӣ ва такмили фаъолияти воситаҳои ахбори омма ҷамъбаст гардид. амонулло бахтиёрзода, абдуқаҳҳор ҳамроҳхонзода барои барномаи иттилоотии ахбор.